Ассалому алейкум, бародарои азиз, апаву хуҳаро. Бародарои азиз, апаву хуҳаро, сӯзакин, хубакин, худованд суд бошед. Ҳака имрӯз рӯзи омад, вақти омад ки бо инаи ҳафтаи пешомад, инаи ҳафтае ки мерава то рӯзи ҷамъара, шумо хуб ва хушрӯ гӯш кунед мара. Апаву хуҳаро, бародаро, ихеле махдои хеле да ягон ҷо нест, да ягон ҷо намеёвӣ. Ман амин медромо фақат амин худам месам фикр мекунем, идеяи худам меборам мегӯм ки штоби барои бародарора, барои апаву хуҳарои мара штоби ними кор бояд карда шавад. Ба ҳамон хотир апаву хуҳаро нигаҳ кунем. Аз ҳамин рӯз, ина аз ҳамин рӯз ман шуморо ишонтон метавонам, имрӯз нигаҳ кунем. Имрӯз бозор, ҳамин хел ҳаст, имрӯз бозор, апаву хуҳаро нигаҳ кунем. Духиёра дидем? Духиё аз пеша намихел духиёра по гизаи шомте. Аз мужскоиш саркарги то женскоиш любой намудаш ҳаст, любой намудаш. Ва баъдан нигаҳ кунем. Дизедараное ки ман ишонтон метавонам дар инҷа нигаҳ кунем чӣ қадар вибра. Вибр калона. Ҳамин буша мезани ку апаву хуҳаро ҳамин буша мезани мардака тайгирда дур намеравад. Ё ки намедонам, ё ки бародаро мезани ҳамин хел буша мезани ку натури оддих мекунӣ да охи ҳамин кайф мекунӣ. Магазини мо чие? Магазини мо масъалаи дорворӣ, масъалаи вест, масъалаи нами барои риш, масъалаи ҳаҷараҳуҷур, масъалаи касали пӯст, масъалаи давлени қанд, любой намудаш, любой намудаш ҳамин дорвои гиёҳӣ метавонӣ ки заказ кунем. А тепер нигаҳ кунем скидкаи мора аз ҳамин рӯз, имрӯз хато накунем 27 ҳам хел аст. Имрӯз аз 27 число мисолина имрӯз бозор то рӯзи ҷамъара ҳар шахсе ки то 3,500 аз мо харидорӣ мекуна, як дизедаран, як таспеи дигар бепул падарка аз ҳисоби мо, апаву хуҳаро, аз ҳисоби мо коме ки скидкаи пеша надида буд, дар ин скидкамон ин хел дорем. Акнун нигаҳ кунем дуюм вариантиш ки ҳар шахсе ки то 5,000 харид мекунад, любой намуди нами духӣ, любой намудаш исм гардон. Бепул, медонӣ, эй инсон, бепул, любой намудаш бепул, вибр дар дистай, вибр агар наёфтӣ, агар накаданат роҳӣ ку, бигӯ ки лангари қаврот канда шуд. Баъд байди гилдора бихон ба синма. Ба ҳамон хотир ҳозир мегӯм, дер накунем, кадоме ки бошен марҳамат занг бизанем, аз ҳамин рӯз сар мешава иншоалло баҳори худо. Эй инсону любой намудаш ҳамин хитон интерес ки нами ҳаятӣ ва нами бая ина нигаҳ ки аввале бая ман ишонта ире охаячи намефаҳмӣ, ира ман ҳамин гап занам намефаҳмӣ. Ба ҳамон хотир апаву хуҳаро, бародаро, худо нигаҳбонтон бошад, дар амони алло бошед. Кадомитон ки сартон сафед чида шири мирғ бугӯй меомад. Любой кстати фромӯшкам, телефоно бародари азиз, телефоно бародарҷоно ба нархҳои арзон рафтесад. Мо ҳозир телефоно савдо кардастем, алҳамдулилло бародарҷоно. Телефоно бучид, бори навша бо гирифтем овардем, бо борои навш иншоалло имрӯз меояд, мемонем шо, шумо худтон мебинед. Телефоно савдо рафтесай. Ҳамчунин дар телефоношонам бародарои азиз, ҳамин хел мо духӣ падарка мекунем. Ҳар касе ки як телефон мехарад, мо духиш падарка мекунем. Худо нигаҳбонтон дар амони алло бошед, бо мо бошед.